салом алейкум дӯстон, якум омадан мо телефон гирифтагиан. Телефонҳои буҷения, телефонҳои Tecno Spark Go 2024 манат. Tecno Spark Go 2024 ва телефони Realme Note 50 ки ҳар душ памятишон 64 ба 3i ва камераашон 13 мегапиксел, батарейкашон 5000 мАч. Ай ҳама хубиш дар чие ки ҷои зарядакашон Type-C ва ягон чизи дигар намехарем. Ҳама чиз ин комплекса дорад. Чихор, стекло, блок, скрипка, защитная пленка, ҳама чиз дорад. Просто мегирен телефона гирён мегирен, установка мекунен, истифода кардан мегирен. Дизайнашо ба шумо нишон медиҳам. Tecno Spark Go 2024 ва телефони Realme Note 50. Любой цвет шаста памят 4 ба 128 ва 3 ба 64 мешава. Нархошон аз сразу мегум ай 7500 то 8500 рубл мешава телефонора. Так чиқдар ки мебинен ай магазин мо каси телефон харидорӣ мекуна, фақат телефони 5000 ё ки 100000 соҳиби якта падарка мешава. Ма мебинем ки падаркои якамо чӣ мебуряд. Тага барои нарх наво чӣ гуфтанӣ? Барои нарх наво хайсо биям бародаро харид кунам. Магазини ҳам беҳтарин да, арзон. Мо доим инҷа меем. Ҳайҷа бисёр телефон гирифтем акамо. Нарфан я 10 телефон зиёд гирифтагим бачо. И тага калент пастаяни монои ами гуфти гапо ами ден раждени мешава, ягон ҷиганаш да медава телефон харидорӣ мекунам, мезана мерава. Бо падаркош кате. Ина биги брат падарката. Ё ма уш мекунам. Так, а падарка якамон брома ята повербанки 10000 мача. Ина якамон соф безария намемона. Ина тага падаркаи хидат ва ин телефон боша ай ҷиян ай гуфтена. Ҷиян хидаш бе хидуй мекуни тага. Мегири? Ye tağa dastam biri ki mega ki Bismillah. dastxir mega خوب da. Так, дим падаркаш мекшоем. Ай дим падаркаш бромад якта мошинкаи универсални. Ина тага ошава. Узонам истифода кунед този. Аскал мошинка намеон тамом шидаги будай. Так, шумо метонед ки ай магазини мо телефон заказ кунем ва соҳиби ним хели падарко шавен. Доставка дар Москва метро, доставка ҳама областҳои Россия ва доставка ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ҳастад. Рақамо дар болои экран барои нарх навора фаҳмидан ёки барои заказ кардан. Агар ҳамаи нархҳои телефонро фаҳмидан бихоҳед, лучи телеграм канал бигзаред. Дар описание телеграм канала дар профил мондагиен. Метавонед ки аёҷа ҳамаи нархҳоро худтон бибинед ва мисол бохабар бошед.